Салому алайкум, бародаро. Инамиҷа омадем, электроскутеро навор мегирем, бародаро. Аз шумо дастгирии лайкотона мезанем, видео поделиться мекунем. Чихе электроскутер якум шудага дар комментарий нависем, бародаро. Мо ҳатман омода омода барои шумо съёмка карда мегирем. Ина адресҳои хушро гӯш кунем, бародаро. Олами қолинҳо. Ина ин тараф трасса мебироем, бародаро. Ин тараф омадед, бародаро, аз тарафи Хуҷа мебиёед. Ина ин тараф мебиёед, бародаро, аз тарафи Ғафуров мебироед, мебиёед. Инам инҷа. Ин лабу доставка мекунад ина. Инами чизоя, инами лабу доставка мекунад. Вале бо номератон айме? Номерам оними? 93 379 50 00. Бародаро, омадан мегиред. Ини одам доставка мекунанд. Бо ҳами территорияи Сомонболор бошага, бо любой чиз доставка мекунад. Хайр, рафтем, бародаро, арзо мекунем, хуш шуро нигоҳ кунед. Ин бародаро 21 ҳазор сомон фурӯшан. Ина шишта аккумулятор, бародаро. Ина инҷа бо ким зиёшай, чорта амортизатор, ина инҷа решёткаоша бо ким чихека баром диге қад намешудагӣ, бародаро. Бортош ина бинед, дароз, бародаро. Ин дурнаша нишон метаҳем, хуш шуро нигоҳ кунед. Оинаош мефурод, мебурод, бародаро, ина мефурод, мебурод. Ручоша бинед, ина коробкаоша бинед, автомат, бародаро. Ин намедонам ким зешин ручникош, инҷош кожа, ман инҷош монитор будааст, магнитофон дора, бародаро. Инҷа бо хунук мекард, бародаро, ҳавои хеле чие буроварда мепарсудааст. Хай, мебинем, бародаро, баллонаша бинем, бародаро, баллонашам дандонаша бинем, бародаро. Хай, нами намудо ҳаст, бародаро, чор намуд будааст ҳозир: якта, дута, сета, чорта, бародаро. 21 000 доставка дора, бародаро, ба тамоми Тоҷикистон ройгон доставкаош. Инҷа бо ду хел, ин хелашай. Ин ҳозир бо нарху навоша ҳамаша мепурсем. Ина чанд гуфт? Эй, чанд пул мане? Ин намудо чанд пул? 15 000 сомон савдо мешудааст. Ин шапка дора, бо шапкашам ҳаст. Так, аккумулятора чӣ ина? 6.73 ампера. 6.73 ампера будааст. Чанд ка мегардад? Як зарядки 80 та гашт. Як зарядки 80 та мегардад. Ва я вай ҳозир съём кардигмам 80 та, 90 та мегардад, вай. Ана мехера кардам. Шуд. 80 та борки, 90 та бебор. Мехе. 80 та борки, 90 та бебор будааст. Ин хафо мегузарем, бародаро, агар ки аз канали мо омаде, бародаро, ина якта, ина вай дута. Омадед, агар ки аз канали Таҷ Авто телефон кунед, якум омадаги одам ба 9000 сомонӣ имна медодам. Инам 80 та мехе мегардад, 70 та, 75 та мехе мегаштааст. Хай, ина ихе намудо шай, бародаро, ина ихе намудо шай. Ози ин чанд гуфтанд? Ози ози мепурсем. Ин чанд гуфт? Ҳамина нархша пурсия бо. Ина нархша. Бародарои азиз, бори нав. Динаша даромад, Пекинский ава. Пекинский будааст. А. 6 та аккумулятори 100 ампера, А плюс. Ҳар як донаш 8 бародаро килоги. Аккумулятораш хушро аҳамият диҳад, 100 ампера ин, бародаро. Як зарядки акужон 90 та гаштост, бор хати, бебор 100 та гаштост акужон. Ду қаватарам, ду қавата пружин, ду қавата ресор, чорта амортизатори мягкий, ҷои холӣ намонда акужон. Ҳамин гуфтид ку барои подписчикҳо якта хушрӯ ке биёр ку гуфта. Ана ин подарка чиста барои подписчикҳои азиз. Мана, бародаро, тормозной колодка ина бинем, бародаро. Иткисдор. Хушрӯ. 500 то 800 килои спокойно боро буд. Ин навигера, бародаро, ин дигар ҷоба мумкин набудагис ин чиз. Ина имина гуфтагӣ будем, ҳамин чиз кара биё гуфта, мана кара омдиям. Ҳамту мебитон якта чойчаи кавуда мезанитон, сара ҷош мебиротон, тамошои сар мекунтон, дӯстони азиз. Бортош чуқурак, баландакак, хохи ударит кида мешад, намебора, хохи ҷош меистад, фарқ надорад. Пушташ усалча дор, се кас баъзур мегӯшад, пешпе ду кас, обше панҷ кас, 500 кило бор, бура, ҳарит кафта чако. Инашам мехе. Доставка ҳаст. Мокри асфалт ки сиёҳ ҳаш будааст. Доставка тамом Тоҷикистон бепул. Запчастҳош агар дар бошад, запчастҳошам ёфта метавонем ино. Инаша нархашам пул мен неша? 14 500 инаша, 15 000 инаш. Ина бародаро, мен шапка дорак 15 000 ва 14 500 будааст. Ин баллонашон дигар хел бародаро. Ин инҷаш қат мешавад, рост мешавад, бо инхе рост мешавад бародаро. Агар ки пресс мресс ягон чиз бор мекунам гӯятон, агар хе калон мешавад, э фароша бинем бародаро, фарош лупадор. Харидор бо шумо марҳама бародаро, омада мегиред, адресое гуфтем, омада савдо када мегиред. А мошинча набрафт ме? Не. Набрафт? Чанд вай фурӯшӣ меозӣ? Обзор кунем якта ина. Кани ман қалаб бикӯш кунам, чанд вай мошинча? Range Rover Спорт. Электронный бародаро, ин электронный Range Rover Sport Transit тайёр мошин. Ин салонош iPhone 17 бо ин бародаро. Ранги iPhone 17 ина. Салоно мандарин, ин электропакет. Нархаш mana чанд кас ин чизи дидаги бошад, нархаш 65 000 мондаги буд. А канали номаш се канал бона? Таҷ Авто. Таҷ Авто омдаги одамба 60 000 бо каму савдо мешавад. 60 000 савдо. Мотор тонировка солона, задний вид камерош хай, печкош хай. Чанд ка гаштост? А? Чанд ка гаштост ин? Як зарядки 100 та мегардад. 5 литр бензини 200 та. 5 литр бензини як заряд момед агар об ши 300 та запас кун. Бародаро, 5 литр бензин, як зарядки 300 та? 300 та. 300 километр ба ҳазур мегаштааст. Ина 60 000 сомон, агар ки аз канали мо омаде. Ҳамин канали шумо биёд агар. 60 000 сомон бародаро, тонировка, утилизация, техосмотр дора бародаро. Мотора движок, ҳай? Мотораш движок. Мотор движок. Задний камера 360 градус чи? 360 градус. 360 градус патронико дора бародаро. Патроник даже ман инҷаш меомадааст. Хелдоро боша марҳама бародаро. Не бинед ин Range Rover, чисто Range Rover, просто мотораш ин движок, халос. Хай, омада мегирем бародарҷони ман. Адреси чӣ хеле гуфтем, олами хониҳо, ин бучак бо бародарон савдо мекунанд. Омада ҳаминҷо гирифтан мегиред, агар ки аз канали мо омадед, инаме гуфтагиом 9000 медодем. Хелдоро марҳамат. Бо бародаро, касоне ки реклама кардан мехоҳанд бизнесешона ё ки ягон магазин, хона, мошин, фарқ надорад, бародарҷони ман, муроҷиат кунед, бо нархи дастрас бизнесетона, магазинетона, любой чизтонро реклама карда метиҳам. Ина қарор дорем ҳозирашда дар Сомонбозора шиш наздикиш.